Ассалому алейкум бинандагони гироми, барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони Симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Дар студия бо шумо Муинсат Амлоева ва Исмоилҷон Холов мебошем. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. дар маҷлиси ҳафтаинаи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ки таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода баргузор гардид, маҷмӯи зиёди масъалаҳои шаҳру шаҳрдорӣ мавриди муҳокима қарор гирифтанд. Тафсилоти бештар дар гузориши нахустини барномаи иттилоотии пайғом. дар маҷлиси ҳафтавори мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳр ки он таҳти роҳбарии раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ баргузор гардид, нахуст масъалаи кадрҳо муҳокима шуда. дар он Мавлонзода Абдураҳмон ҳамчун раиси кумитаи заминсозӣ, Мадина Бубоева мудири бахши рушди сайёҳӣ, Насиба Мусозода директори муассисаи давлатии рекламаи берунӣ, ороишӣ ва чарғонкунии шаҳри Панҷакент муаррифӣ шуданд. сипас раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ таваҷҷӯҳи масъулонро ба бунёди иншоотии ҷашние бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷалб намуда, супориш дод ки баъзе аз ин иншоотҳо то рӯзи ваҳдати миллӣ бояд мавриди баҳрабардорӣ қарор гиранд. рушди соҳибкорӣ ва ҷалби соҳибкорон ба сохтани иншоотҳои ҷашнӣ аз ҷумлаи масъалаи дигар буд ки раиси шаҳр онро муҳимтарин вазифа арзёбӣ намуд дар марҳилаи кунунии омодагӣ ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон. баъдан таъмини аҳолӣ бо оби нӯшокӣ ва доимо фаъол нигоҳ доштани телефони боварӣ дар идораи обу ташноb ва канализатсия муҳокима шуд. Холиқзода Абдухолиқ аз рӯи ин масъалаҳо иродаи худро баён намуда, роҳбарони масъулро вазифадор сохт ки вазифаи хешро дар ин бобат бо ҳисси дарки масъулият иҷро намоянд. дар ҷаласа вазъи пойгоҳии обрасонӣ муҳокима гардида таъкид шуд ки истодҳои мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳр бояд доимо амалкунанда бошанд. масъулони ассотсиатсияи обрасонӣ дар ҷамъоварии маблағи оби истифодашуда масъулияти зиёд эҳсос намоянд. иродҳои Абдухолиқ Холиқзода алоқаманд ба кишти зироатҳо хоса картошка, супордани соботҳои оморӣ, ташкили ярмарки фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ, роҳ надодан ба савдои кӯчагӣ, муносибати ҷиддӣ ба муроҷиати шаҳрвандон, таваҷҷӯҳ ба ротатсияи кадрҳо низ далели ба он фикр буд ки дар ин бобат камбудиҳо алаҳол зиёданд. дар маҷлиси ҳафтаина фаъолияти соҳаи маориф, тандурустӣ, фарҳанг, кор бо занону ҷавонон, идеологӣ низ мавриди муҳокимаи хулосабарорӣ қарор гирифтанд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода омодаи пешниҳоди лоиҳаҳои асоснокро алоқаманд ба фурудгоҳ, роҳи оҳан, гази табиӣ, бунёди корхонаҳои саноатии бузург, талаботи рӯз дониста, масъулонро вазифадор сохт ки ин масъалаҳоро ҷиддӣ зери назорат қарор диҳанд. дар идомаи маҷлиси ҳафтавор Абдухолиқ Холиқзода алоқаманд ба арзи шикояти мардум пешниҳод дошт ки рӯзи қабули шаҳрвандон ҳафтаи 2 маротиба ташкил карда ҳар як муроҷиат то ҳадди ҳалли масъала зери назорат қарор гирад. дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ ҳангоми сафар ба вилояти Суғд аз ҷумла омодагии ҷиддӣ ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, захираи маводи озуқа камаш барои 2 сол ва дар ин маврид истифодаи оқилонаи ҳар ваҷҳ замин аз ҷумла қитъаҳои наздиҳавлигӣ дар идомаи суханронии раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ алоҳида таъкид шуд ва роҳбарон дар ҳама сатҳ барои амалӣ гардидани ин нишондодҳо вазифадор гардиданд. дар идомаи маҷлиси ҳафтавор масъалаҳои таъмини нақшаи андоз, фарҳанги либоспӯшӣ, акси тозагии соҳил, ташкил ва дар сатҳи баланд гузарондани чорабионии варзишӣ, қарзи идории ташкилотҳо аз барқ, таваҷҷӯҳ ба озмонҳои аз тарафи ҳукумати ҷумҳурӣ эълон шуда аз ҷумла фурӯғи субҳи донои китоб аст, танзими ҷашну маросимҳо, ба гардиши кишоварзӣ ворид сохтани заминҳои бекорхобида ва чанд мавзӯи дигар мавриди муҳокима қарор гирифта таъкид шуд ки вазифаҳои муайяншуда ҳама вақт таъмин мегарданд ки агар ҳар як хизматчии давлатӣ масъулият ва нангу номус дошта бошаду дарк созад ки 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашнвори оддӣ несту он як нав имтиҳон аст дар назди виҷдони ҳар як нафаре ки худро соҳибдавлат эълон кардааст. аз тарафи дигар гуфт раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ: мо касе набошем дар кадом вазифа кор накунем, бояд фаромӯш насозем ки бурдии нони ёфтаамон ҳамон вақт ҳалол аст агар халқ аз мо розӣ бошад, агар мо иҷрои армонҳои мардумро муҳимтарин қарзи имонию виҷдонии хеш донем.
дар толори хурди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳр ҷаласа бо иштироки муовини якуми раиси шаҳр Сафарзода Муҳаммадзодир баргузор шуд ки дар он масъалаҳои рушди минбаъдаи соҳаи сайёҳӣ баррасӣ гардид. Тафсилоти бештар дар гузориши дигари барнома. Санаҳои 16-17 июни соли равон дар шаҳри Панҷакент конфронси миллии сайёҳӣ таҳти унвони сайёҳии дохилӣ омили рушди сайёҳӣ баргузор мегардад. ба ин муносибат ташрифи як гурӯҳ меҳмонон аз пойтахти кишвар шаҳри Душанбе ва вилояти Суғд дар назар аст. Барои ин бояд масъулон тадбирҳои мушаххас андешанд, гуфт муовини аввали раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммадзодир Сафарзода зимни баргузории ҷаласаи навбатӣ бо роҳбарони ширкатҳои сайёҳии шаҳри Панҷакент. ҳамчунин ӯ изҳор дошт ки бахши сайёҳӣ яке аз самтҳои асосии ғанӣ сохтани буҷаи ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад. Панҷакент ки ёдгориҳои зиёди таърихӣ дорад, чун минтақаи хеле хуби сайёҳӣ муаррифӣ шудааст. бояд тазаккур дод ки 23 ширкатҳои сайёҳии шаҳру деҳот барои қабул ва гусели меҳмонон чи аз дохил ва чи аз хориҷи кишвар масъулияти зиёдро ба ӯҳда дошта бояд тадбирҳо андешанд, то ки Панҷакент ва водии Зарафшон чун минтақаи зебо ва биҳиштосо муаррифӣ карда шавад. дар интиҳои ҷаласа муовини аввали раиси шаҳр Муҳаммадзодир Сафарзода мудири нави бахши рушди сайёҳӣ назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр Мадина Бобоеваро муаррифӣ намуда изҳори боварӣ ва умед кард ки соҳаи сайёҳӣ дар диёрамон бемайлон рушд хоҳад кард. идомаи барномаи иттилоотии пайхом. Сарфи назар аз таъкидҳои чандин карата ва ташкили рейду санҷишҳо, савдои кӯчагӣ дар шаҳри Босониамон чун падидаи номатлуб боқӣ мондааст. Ба идомаи мавзӯъ таваҷҷӯҳ намоед. Панҷакент низ дар қатори шаҳрҳои пешрафтаи дигар симояшро дигаргун месозад. бо қомат афрохтани биноҳои замонавию баландошёна, марказҳои савдо хеле ободу назаррас гардида истодааст. бо вуҷуди ин манзараҳоеро дидан мумкин аст ки таъби сокинону меҳмононро коста мегардонад ва зеби шаҳрдорӣ надорад. савдои кӯчагӣ аз ҷумлаи чунин падидаҳои манфист. имрӯз аз назди чорроҳаи ба ном дарвозаи Бухор то назди бозори Гулистон фурӯши савдои кӯчагӣ дар авҷ аст ва аз рӯи мақоли Худамшоҳу табъан вазир идома дошта, ин ҳолат албатта мардумро бетараф нагузошт. ман омӯзгори фанни географии мактаби миёнаи рақам 29 мана дар наздикии ҳамин мавзеъ кор мекунам. мана дар сари кӯча чихе ки худотон ба маълум аст, мардум ба рӯи фурӯхтани сабзавот машғул мебошанд. албатта ин ҳама ин аз ночорӣ мардум ҳам мехоҳад зиндагиша пеш барад. агар ҳукумати шаҳри Панҷакент барои ҳамино ягон мавзеи муайян дар ягон мавзеи аниқро агар ҷудо мекард, боз ҳам хубтар мешуд, чунки ин роҳ танк, дар ин ҷо мошинҳо ҳаракат мекунанд, мардум дутарафа мешинанд. ман боварӣ дорам ки ин проблема ҳал шуданаш мумкин агар ҳукумати шаҳр онҳоро дастгирӣ кунад. далелҳо нишон медиҳанд ки баъзан маҳз чунин бетарафию бемасъулиятӣ ҳатто сабаби садамаҳои нақлиётӣ мегардад. Сафар ва Сабина раҳ хеле кӯтоҳ аст, одамон бисёранд. дар он ҷо дар пеши мактаби 29 воқеъ ҳодисае амал шуд ки аз болои занак мошине гузашт. то як воқеъ амалӣ нашавад, мардуми мо аҳамият наметиҳанд. бояд ки каме беш даруни бозор ба хӯроквора фурӯхта шавад. ҳам аз ҷиҳати гигиенӣ мо фикр карда бироем ки ин намешавад. ҳангоми суҳбат аксар фурӯшандагони кӯчагӣ нахостанд бо мо суҳбат кунанд. албатта онҳоро низ фаҳмидан мумкин аст, зеро шояд маҳз ҳамин фаъолият вазъи молиявии оилаашонро таъмин менамояд. аз тарафи дигар шаҳру шаҳрдорӣ қонунҳои худро дорост. аз ин хотир хеле хуб мебуд ки масъулини бозор ё дигар мутахассисон дар самти ташкили фурӯшгоҳи алоҳида тадбирҳо андешанд. аз тарафи дигар мо ҳайронем ки чаро таҷрибаи ташкили ярмаркаҳои фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ аз хотирҳо фаромӯш гардидааст. маҳз ба ҳамин хотир нарху навои баъзе аз маҳсулотҳои кишоварзӣ аз ҷумла сабзӣ дандоншикан гардидааст. боварӣ дорем ва умед ҳам менамоем ки масъулини соҳа дар ҳама самт барои ислоҳи ин камбудиҳо чораҳои зарурӣ меандешанд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Талабшод Тошев барои барномаи иттилоотии Пайғом.
ободу зебо ва сабзу хорам нигоҳ доштани панҷакенди бостонӣ муҳимтарин вазифа барои ҳар яки мост. Мутаассифона баъзан чунин ҳам мешавад ки худи масъулон бемасъулиятӣ менамоянд. Таваҷҷӯҳ намоед. саҳми корбандони корхонаи давлатии фаръии хоҷагии манзили коммуналӣ дар ободӣ, тозагӣ ва сабзу гулпӯшбудини шаҳри бостони Панҷакен албатта калон аст. Вале баъзан чунин ҳам мешавад ки кормандони алоҳида ин ташкилот бо баҳонаи обёрии минтақаи сабзи роҳи пиёдагард ба ҷои бо сатҳи об пошидан бо усули дигар, яъне пуррамаҳкам кардани ҷараёни об асфалтро харобу балангавр менамоянд. Ба ин манзаро нигиред ки оби ҷой чӣ гуна роҳ ва асфалтро вайрону балангор менамояду, вале пинаки масъули ободонӣ зарраи ҳам вайрон намешавад. Баръакс ӯ ба ироди мардум ки инсоф кунед, асфалт вайрон шуда истодааст, мо шикоят менамоем, суроғи ба куҷо муроҷиат карданро низ муайян кард. асфалт пул рафтагӣ шаҳра нообод кардасед шумо ин асфалт кардаги хоҳарак баъдан ҳамсӯҳбати мо боз суханоне гуфт ки касро ҳайрон мекарду аз бемасъулиятӣ ва бетарафи ин хоҳари азиз нисбати ободии шаҳр ки ҳамасола дар ин самт маблағҳои зиёди давлатӣ масраф мешаванд дарак медод. мо аз ин хусус ба директори коргоҳ Шоҳрух Шарипов телефонӣ дар тамос шудем. ӯ қатъӣ ваъда дод ки барои минбаъд такрор нашудани чунин муносибат тадбирҳо роҳандозӣ хоҳанд шуд. бинандагони азиз, дар ҳамҷа барномаи тиловатии пайғом ба поён мерасад. Барои ҳар яки шумо тансиятиву хонаводиро хоҳонем. То барномаи дигар шоду пирӯз бошед. хайр.